салом шунавандагони азиз, нашри хабарҳои ин соатаро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. имрӯз 3 сентябри 2020 сол аст. хабарҳои ин соатаро аз русия шурӯъ мекунем. донишҷӯёни хориҷӣ пас аз лағви маҳдудиятҳо барои вуруд ба қаламрави русия метавонанд барои таҳсил дар донишгоҳҳо ба русия ворид шаванд. хабар медиҳад хадамоти матбуоти вазорати маориф ва таҳсилоти олии федератсияи русия. қабули донишҷӯёни хориҷӣ ба таҳсили рӯзона дар донишгоҳҳои федератсияи русия аз бекор кардани маҳдудиятҳо барои вуруд ба кишвар вобаста аст. то имрӯз маҳдудиятҳо барои вуруд аз беларус, қазоқистон, қирғизистон ва кореяи ҷанубӣ бекор карда шуданд. гуфта мешавад дар паёми вазорати таҳсилоти олии русия. инчунин дар иттилоияи вазорат илова гардидааст ки парвозҳои қаблӣ бо бритонияи кабир, туркия, танзания, швейтсария, абхазия, миср, аморати муттаҳидаи араб, ҷумҳурии малдив ва осетияи ҷанубӣ аз сар гирифта шуданд. пештар хабар дода шуда буд ки донишҷӯёни хориҷӣ аз кишварҳои хушуд ки ба курси якуми донишгоҳҳои русия дохил шудаанд метавонанд моҳи сентябр ба русия ворид гарданд. инчунин гузориш дода шуд ки зиёда аз 100 000 донишҷӯёни хориҷӣ бо сабаби пандемия ҳанӯз натавонистанд ба русия барои таҳсил дар донишгоҳҳо ворид шаванд. идомаи хабарҳо. ӯзбекистон дар қатори дигар кишварҳо фардо 1 октябр бо риояи қоидаҳои карантинӣ ва санитарӣ ва гигиенӣ марзро бо тоҷикистон боз мекунад. ашхосе ки тавассути гузаргоҳҳои автомобилӣ ва пиёдагар дар марз бо тоҷикистон ва ӯзбекистон ворид мешаванд, танҳо дар сурати вуҷуд будани озмоиши манфии ПТР барои коронавирус ки на дертар аз 72 соат қабл аз вуруд дода шудааст, метавонанд ба ӯзбекистон ворид гарданд. ғайр аз ин дар ҳама гузаргоҳҳо дар марзи ду давлат озмоишгоҳҳо насб карда шудаанд ки мусофирон метавонанд аз ҳисоби худ санҷиши тестии коронавирусро гузаранд. натиҷаи санҷиш пас аз 10 дақиқа омода карда мешавад. ҳамчунон гуфта мешавад он шаҳрвандоне ки шаҳодатномаи тиббии набуди сирояти COVID-19-ро доранд ва он на дертар аз 3 рӯз пеш аз вуруд гардидан ба ӯзбекистон гирифта шудааст, аз санҷиш дар марз озод мебошанд. طبق шартҳо барои кишварҳои минтақаи сурх, барои онҳое ки тавассути гузаргоҳҳои автомобилӣ ва пиёдагардон ба ӯзбекистон ворид мешаванд, карантини ҳатмии 14 рӯза дар меҳмонхона ё хона талаб карда мешавад. бино ба иттилоъ, ҳоло масъалаи кушодани парвозҳои мунтазам байни тоҷикистон ва ӯзбекистон мавриди баррасӣ қарор дорад, менависанд расонаҳои маҳаллӣ. дар душанбе форуми сармоягузорони тоҷикистон ва ӯзбекистон баргузор гардид ки дар доираи он доираҳои тиҷоратии ду кишвар созишномаҳои нав ба имзо расониданд. чорабинӣ дар доираи ҷаласаи ҳафтуми комиссияи байниҳукуматии тоҷикистону ӯзбекистон оид ба ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ баргузор гардид. дар форум зиёда аз 300 нафар иштирокчиён аз ҳар ду ҷониб, аз ҷумла роҳбарони мақомоти давлатӣ, корхонаҳо ва ташкилотҳову муассисаҳои давлатӣ, инчунин намояндагони бахши хусусӣ ва соҳибкорони муваффақи ду кишвар ширкат варзиданд. иштирокчиёни форум бо фазои сармоягузорӣ ва имкониятҳо дар соҳаи туризм, саноат, энергетика, хидматрасонӣ ва дигар соҳаҳо шинос шуданд ва ҳамчунин лоиҳаҳои муштараки ҳамкориро баррасӣ намуданд. пас аз ба охир расидани қисми расмии форум, вохӯриҳои дуҷонибаи соҳибкорон дар формати соҳибкор бо соҳибкор баргузор гардид ки пас аз он санадҳои нави ҳамкорӣ ба мувофиқа расидаву аз ҷониби ширкатҳо ба имзо расиданд. طبق اطلاع کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی جمهوری تاجیکستان در دایره فورум سوبیکت‌های بخش دولتی و خصوصی 15 سازشنامه همکاری و مبلغ 50 میلیون دلار به امضا رسانیدند که تقریبا همه ساحه‌های همکاری‌های اقتصادی را در بر می‌گیرند. таҳвилоти ин соатаи тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман мешунавед ва ба русия бармегардем.
дар як рӯзи гузашта сирояти коронавирус дар Русия 8481 ҳолати навро дар 84 минтақа дар бар гирифт. дар ин хусус ситоди федералии Русия оид ба мубориза бо коронавирус хабар медиҳад. дар Москва бошад дар як шабона рӯз 2383 сироядоби сокинон ошкор карда шуд. афзоиши шумораи беморони COVID-19 дар Русия аз аввалаи моҳи сентябр мушоҳида мешавад. дар санаи 19 сентябр афзоиши якбораи бори аввал баъд аз моҳи июл ба 6500 расид. баъдан дар санаи 25 сентябр ин шумора ба 7800 ҳолати нави сирояти коронавирус ва дар санаи 28 сентябр ба 8000 ҳолат зиёд гардид. дар давоми як рӯзи гузашта 177 нафар аз коронавирус дар Русия фавқиданд ва ҳамчунин 5858 ҳолати дигар нафарони дигар шифо ёфтанд. дар Федератсияи Русия дар маҷмӯъ дар 85 минтақа 1,176,286 ҳолати сирояти коронавирус то ба имрӯз ба қайд гирифта шудааст. шумораи онҳое ки дар давоми тамоми давраи пандемия аз коронавирус шифо ёфтанд 958257 нафарро ташкил мекард. афзоиши баландтарини сатҳи беморӣ дар Москва ба қайд гирифта мешавад. дар давоми як рӯзи гузашта 1349 нафар дар пойтахти Русия ба коронавирус мубтало гардиданд ва ҳамчунон хавфи 27 нафар бемор дар ҳудуди Москва ба қайд гирифта шудааст. ёдрас мешавем ки дар пайи бад шудани вазъи эпидемиологӣ шаҳрдори Москва Сергей Собянин дастур дод ки аз рӯзи душанбе 5 октябри соли ҷорӣ хонандагон ба таътил фиристода шаванд ва дар ҳамин ҳол ҳама мактабҳои Москва ба карантин баста мешаванд. ҳамчунон дастур гардидааст ки дар мағоза, марказҳои савдо ва дар нақлиётҳои ҷамъиятӣ сокинон ва меҳмонони Москва бояд аз ниқоби муҳофизатӣ ва дастпӯшҳо ҳатман истифода кунанд. аҳволоти Тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман мешунавед ва аз Русия ба Қазоқистон меравем. вазорати тандурустии Қазоқистон пешниҳод кардааст ки аз 5 октябр барқарор кардани парвозҳо бо як қатор кишварҳои нав қатъ карда шавад, гуфтааст вазири тандурустии ин кишвар Александр Алексей-Цой дар ҷалсаи ҳукумат. ба гуфтаи вазири тандурустии Қазоқистон, бо назардошти бадтар шудани вазъи эпидемиологии як қатор кишварҳои хориҷӣ бо мақсади пешгирии аз паҳншавии сирояти коронавирус пешниҳод карда мешавад ки ифтитоҳи парвозҳо бо дигар кишварҳо аз 5 октябр боздошта шавад ва инчунин шумораи парвозҳо бо кишварҳое ки парвозҳо аллакай аз сар гирифта шудаанд зиёд карда нашавад. вазири тандурустии Қазоқистон Алексей Цой мушаххас пешниҳод кардааст ки парвозҳои мустақими байналмилалӣ ба ҷумҳурии Туркия муваққатан кам карда шаванд. илова гардидааст ки барои омадани мусофирон аз кишварҳои категорияи дуюм, яъне Швейтсария, Британияи Кабир, Полша, Италия, Маҷористон, як қатор дигар кишварҳои Аврупо, инчунин Аморати Муттаҳидаи Араб, Арабистони Саудӣ, Ҳиндустон, Арманистон, Русия ва кишварҳои Осиёи Марказӣ, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон назорати санитаривию эпидемиологӣ ҷорӣ карда шавад. мусофирон аз кишварҳои дар боло зикршуда ворид гардида бояд ҳарорати худро дар фурудгоҳ чайн кунанд, аз назарсанҷии табибон гузаранд, инчунин бояд озмоиши манфии коронавирусро пешниҳод кунанд ки на дертар аз 72 соат дода шудааст. идомаи хабарҳо. Украина мамнуниятҳоро барои ворид гардидани шаҳрвандони хориҷӣ ба ин кишвар бекор кард. хадамоти давлатии марзбонии Украина иттилоъ медиҳад ки Украина маъни вориди хориҷиён ба ин кишварро аз рӯзи 28 сентябр бекор кард. фармоне ки маҳдудиятҳоро барои вориди хориҷиён низ муқаррар кардааст эътибор дорад. ин қарори ҳукумат таҳти рақами 641 мебошад. ҳамзамон дар он манъи вориди хориҷиён ба мамлакат аз 28 август то санаи 28 сентябр ба таври возеҳ истифода ёфтааст. дар воқеъ ин шаб ин меъёр маъни вориди хориҷиён ба Украина аз эътибор соқит шуд. аз ин ба баъд вориди хориҷиён ба Украина маън карда нашудааст, гуфтааст Андрей Демченко, раҳбари хадамоти давлатии марзбонии Украина. таъкид карда шудааст ки марзбонон меъёрҳои қонунгузориро ки убури сарҳади давлатии Украина танзим мекунад, яъне қонун дар бораи назорати сарҳад, қарори ҳукумат дар бораи баромадан ва вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба хоки ин кишвар ба роҳбарӣ мегиранд. ба гуфтаи Андрей Демченко, дар ҳоли ҳозир барои хориҷон дар мавриди худнигоҳдорӣ ё полиси суғуртаи тиббӣ ҳангоми вуруд ба Украина талаботи алоҳида вуҷуд дорад.
این قاعده عملا قطع کرده نشده است، زیرا در این زمان یگان نقطه علیحده وجود ندارد که حکومت در مورد خارجیان هنگام ورود به اوکراین در دوره قرنطینه معین کرده باشد. علاوه داشته است رهبر خدمات مرزبانی این کشور. قبلا در خبر اطلاع داده شده بود معنی ورود به اوکراین برای خارجیان از 28 اوگوست تا 28 سپتامبر سال جاری عملی شده است که مقامات این محدودیت را برای تامین امنیت سلامتی ساکنان در سمت پیشگیری از پنجشنبه کرونا ویروس گفته بودند. تحولات تاجیکستان و جهان را در 10 دقیقه مستقیما شنیدید. سلامت باشید و در ساعت‌های بعدی انتظار خبرهای تازه بمانید.